ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. боз як манзили истиқоматии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 92-юми микрорайонда қарор дорем. бародари гиромӣ, худи ҳамин бино ошёнаи даҳум аст. бародаро, мана подземка, дар ин тараф пайкар аст. мана бинои мо. шурӯъ мекунем, хонаро аз наздик нишонтон медиҳем. мана дӯстон, ҳамин бино, назди бино ҷои барои гузоштани нақлиётҳо аст ва даромадгоҳ мешавад. дар ин тараф подъезд. марҳамат дӯстони гиромӣ, мо омадем хонаи имрӯза. масоат ҳамагӣ 110 метри квадратӣ. мана роҳрави хело ҳам хуб аст. дар инҷа ҳаммом, ҳуҷҷатхона, ошхона, дар пушташ боз як хонаи дигар ва дар инҷа бошад мешавад дуюм хона, ин бошад сеюм хона ва як макони тамошобоб, як макони бениҳоят хуб дар ин тараф. дӯстони гиромӣ, хонаи имрӯзаро барои шумо пешкаш мекунем. мана аз ҳамин хона шурӯъ мекунем. тамоми шароити хубро дорад бародаро. мана хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. инаш дуюм хона аст. рахти хуб, ҷейвон хуб. дӯстони гиромӣ, хонаи хело ҳам хуб. мана ҳамин аст ошхонаи мо. ошхона кухни газикури хуб кардага бардоро тамоми шароитҳои назро дорад. масъалаи обро бинед, мушкилӣ нест. ҷои нишаст. хонаи дигари мо сеюм хона бародаро. инҷа хонаи кӯдакона кардаганд. тирезаҳои хона ҳам аз пеши бино аст ва ҳам аз бари бинои имрӯза. хуб дӯстон, ман барои шумо ҳоҷатхонаро нишон медиҳам. мана инаш ҳоҷатхона. таъмири ҳоҷатхона ҳам хуб аст. даранам инҷа бошад, ҳаммом аст. масъалаи об умуман мушкилӣ нест. ба охири навор мерасем дӯстони гиромӣ. шаҳри Душанбе 92-юми микрорайонда қарор дорем бародаро. мана як террасаи зебои хуб, масоаташ 30 метри квадратӣ аст. ҷои нишасти хело ҳам хуб дорад бародаро. хона наздик аст ба мактабу боғчаи кӯдакона. фазои аз ҳамада хуб дорад. мана Душанбе шаҳр. дар зери ана ҳамин бино подземка аст бародарои гиромӣ. мана худатон бинед ва болотар бошад пайкар. масоат 110 метри квадратӣ дорои 3 дархона, ошхона, ҳаммому ҳоҷатхона. нархи хонаи имрӯзаро арзон кардем. 1 миллиону 400 ҳазор сомонӣ буд. айни ҳол 1 миллиону 250 ҳазор сомонӣ. рақамҳои соҳибмулк ҳаст. занг занед ё дар ватсап нависед, муомила мекунем. барои реклама бошад рақамҳои агентстваро. саломат сарбаланд бошед. ин аст хонаи имрӯзаи мо дар Душанбе шаҳр.